ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли мардуми ғариб, ба кулли касое ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Дӯстои азиз, як хабари нохуш дорум донам. Акаи Воиҷони Кулобӣ, бисёр касо мешиносанд бо сурудои модар, очаҷон, сурудои зиндон, ғарибӣ, бисёр сурудои хуб дорад. Камтар ба мушкилӣ дучор шудагиай, як видео обращение кардагиай. Ҳама каса тамошо мекунед, касое ки метавонанд дастгирӣ мекунем. Дӯстои азиз, 1 рублам боша ё 10 рубл ё худ 100 рублам дар карташ мепартоем. Бисёр ёрдам мешавад барои худо. Касое ки наметавонанд, суханои хуб дар комментария як ҳафта. Дӯстои азиз, лишни гапҳо дар кор нестай. Ҳамамон як рӯз на як рӯз ба мушкилӣ меғалтем. Худованд ягон каса ба мушкилиҳои сахт дучор мекунад. Бо як хабари дига, бародарои азиз, як гапи дигаро мегӯм. Баъд видео обращение Акаи Воиҷонро тамошо мекунем. Касое ки документашон безеба дидесед ки барои регистратсия чӣ хел азоб додестан, фақат депортатсия мекунанд. Патент доранд, регистратсияшон камтар метояд. Депортатсия ки исён ма чанд касо занг задан барои ҳами граница номерои Акаи Эшони Қориро мемонам. Номерои Эшони Қори марамад, мошинои беҳтарин, салони тоза, хушгуфтор, хушрафтор, бисёр аҷоиб, ҳама чиёш беҳтаринай. То ҳозира жалоба накардинам, занг зада фақат раҳмат мегӯям. Мо чанд бор шуд рекламаш мекунем, одами боваринокай 100%. Аввалаш худо, дуюмаш иншоалло сох саломат рафта меед, документатонро соз карда метаванд. Марамад номерошон, мошинашон занг бизанед, аввақтон маслиҳат кунед, бо канали мо арзонтар мешавад. Дӯстои азиз, марамад обращение Акаи Воиҷонро тамошо мекунем. Менene худтона дар комментария нависед, касое метавонанд дар карташ ягон сум партоем. Салому алейкум ҳамватанон, бародарони ғариб ва апа-хоҳарон. дар куҷое бошем, худованд ҳаматона нигаҳбон боша. ман Абдулвоҳид ҳастам, яъне ки Воиҷони Кулобӣ, Шаҳинсони Тоҷикистон. номерои телефони ман 885 107 1912. ман ҳамин номеро дар карта дорам. 826 962 14. ин номерои имо ватсап май. мухлисои меҳрубон, алоқа кунен, занг бизанен, суҳбат мекунем иншоалло. ҳамин видео обращение ма ба хотири мухлисо май. илтимос комментариҳои безеб нанависен. ман хостам ки ай вазъияти худам камтар хабардортон кунам. мухлисои меҳрубон, ман 4 солаи дар ҳамин ғарибӣ қарор дорам. вазъиятам хуб нестай, саломатим нағз нестай. маблағи надорам ки барам хидма як духтур да нишон батам. алимент меспорам, як мода 23,5 ҳамин алимент қарздор шидагим қариб 400 000. виез ма маҳкам кардагиам, ватан ҳаёт кардагиам. мегӯм ватан барам, нашидистай рафта. ман медонам ки ман беҳад мухлис бисёр дорам, лекин мухлисои ман намедонанд ман ки ҷо даем, дар чӣ аҳволам. мухлисои ман бисёрш маро дидагӣ нестанд. ман мухлисома надидам, орзу ҳавас дорам ки ябор мухлисома пеш бинам. ба ҳамин хотир ҳам видеоро поделиться кунен. бидроин канали ма, дар канали шогирдам обуна шудин, байдои навай. мисол имрӯз ба ҳамон хотир ман видео обращение кардам ки вазъиятам беҳад вазминай. ягон ҷода кор карда натонистам. ягон ҷои корам боша, кори дарунӣ мебурам, ина кор мекунам. ягон бародаро боша, агар занг бизанам, баъд ёрдами шумо да дастгирии шумо да ман имрӯз бисёр эҳтиёҷ дорам, муҳтоҷам. илтимос коми чанқа метавона 1 рублай, 10 рублай, 100 рублай ёрдам кунад ки ман камтар ай вазъият бубурам. ба хотири ҳамин алимем ба хотири ҳамин қарзом асбобома ҳамаша фурӯхтам. ҳозир беасбоб мондагиам. ягон кор ма пеш бурда натонистам. я дастгирӣ кунем, асбоб бигирем, я қарзома бутам. иншоалло бо байдои нав ба хотири мухлисо эҷод мекунам. як суруди навам ғарибӣ. ассалому алейкум ай ҳамватанон. ман бачаи тоҷикам, номам Воҳиҷон. салому дуруди бепоён аз мо ғарибон. дар ҳаққи мо ғарибон дуо кунедон. мо ғарибон ташнаи дидори ватан, ташнаи тамошои дашту кӯҳу даман. орзуи сайлугаш дар боғҳоу чаман. зор гашта ба меҳри модару зану фарзанд.
бар сари мо ғарибон аз ҷониби осмон ғаму ғусса биборад чун барфу борон. ғуссаҳои ғарибӣ надорад поён, азобҳои ғарибӣ ба гуфтан осон. ҳаргиз ҳаваси ғарибиро махӯред додар, гадои ватан бошу машав дарбадар. дар ватан бихону дар ватан бимон, дур машав аз канори падару модар. агар мисли мо ғарибон ғариб шавӣ, дур аз ватан бар ғуссаҳо қариб шавӣ. ғута зани дар дарёи ғаму анду, ғарибу фақиру бемору бетабиб шавӣ. аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша. саломатии ман хуб нестай, бовар кунен. хай занг занем, бо суҳбат мекунем, иншоалло гап занимам бинен. як дуо мехонам, 3 рӯз 4 рӯз соз мешам, намедонам чӣ гапай, боам хел мешам. бозам худованд ҳаматона нигаҳбон боша. ман умедам ки мухлисои меҳрубони ман дасти ёриашона дариқ намедоранд. суханҳои мада ягон камбудӣ боша, узри бисёр. иншоалло ай сипас ҳаракат мекунам, асбобам надошта бошам, шеъромам хеле мисол диктоват карда пешкаштон мекунам. ҳақмон дуо кунем.